خریداری کвартира боша ага 6 этаж мебруи лифт кетӣ мана. Лифт ки ҳамту кушода шуд, рост аз лифт баромада нигоҳ кун. Ин тарафа рост медарӣ, хонаи мана ин меша нигоҳ кун. Якта инҷа ба ҳамсоя, ин тараф лесенсия, анавай тарафа мана дута дига ҳамсоя, хонаи ту 100% ремонт кетӣ. Мана якта дари мошини қиммати задагӣ, аздар кам дари якта гилеми пата мондагӣ. Дарун ҳам дарунош мана сабз сафед қиммат. Мана инҷа якта оина, бо тепи оина бо сивеча задагӣ. Ин дара мана шкафу шифонер, вишилка пишилка мондагӣ. نگاه کن اینجا دوشو توالت همه خونه پول نیت یا پول دیگه دسته که داره بین تیلوگی منه داره که هم تو شدی توالتی چارکنجه ببینی وان این تپی سر با اریستون جنی ورینده بین نه تمام دخشت والیکچوی من این فرفره کی متخش میکنیشم بود است اینجا دیدیان شرایط 100% کافل مافل تو بوله خسکه بروندگی اینجا میپوشیم نگاه کن این طرف خونی صبح میشه یو پیرای انا تو خونی چه ماشینی کریسلو холодильник витишка дидиам мана ҷонона ҳамаш ҳамҷи ба так со хони зӯр мехарам ки шаҳри хуҷанд 33 микрорайон ба давида омада мегири 46 квадрат як хонагӣ 6 этаж ба бо нархи дилангит метавонӣ харидорӣ кунӣ мана инҷа ҷои хобат мешавад вой дод ана то ҷои хоб мана диван напанав ду тарафа свеча потолока дидиам мана потолоки свечи задагӣ ҷои телевизора кардагӣ мана инҷа вақта оина эвизо мекунӣ ба шира мебинӣ кондитсионер ҳай ин тараф мана треза сами главни телевизор тарби дайроба нигоҳ карос офтоба бемало мебинӣ мана шаҳри хуҷанд 33 онҷа бозорша мешад вай тараф 34 мешад мана трассака ҳам ту медонӣ доми элитни мана домои напанав дидиам пишака бем пишака ҷаф кунам пишака мана мана пишакча хишпача так што давида омда мегирем нархи хоная 440,000 сомон гуфтосиги будам 420,000 сомон мондам соҳибаш мана нигоҳ кесоз мултас остад есть видео бнафро 420,000 сомон гуфтосиам бо савдо мешад мана биё бен ҳозир ман ту бо трасси беруниша аз як чиз нишон метиҳам хоне ки гирифтӣ уже документ техпаспорт баъд аз як моҳ 100% тайёр мешад квартира харидамоне мана ми домдоми ту мешад нигоҳ кун даромада ҳам ту медорӣ мошина пешқафо мекунӣ парковка мекунӣ якум подъездни анавай дуюм мешад шашума лифтки хеска мебурӣ ду трезат вай тарафа нигоҳ карос трасса ба ҳозир ман бо ту аз трасси беруни нишон метиҳам кани рафтем раҳа гум мекунам гӯи ман аз район гӯяга тамошо кун мана ми домдоми ту мешад даромада дидиам мана ки ҷақ медорӣ ҳам ту мошин кати буромда ин тараф поворот кунега тарафи обулбаниса мери ин тараф ки поворотка поён фурояга ин тараф прокуратура мешад рост тарафи дайроба нигоҳка мефурӯӣ фаҳмдиан ҷорекам адреса фаҳмдими неми ё ки па номер телефон занг мезанӣ треза дутта ин тарафа мешад